Salhay jon kesem chota. Чё? Emroz просто организатор неда чунки. Имрӯз душанбе наво ҳаёташба накаи кора кайсас. Мо ҳам просто организатор нею. Ҳамирӯз мушудаги ҳама чизба мон ҷавобгар чунки домотамоя дадешон гуфтанд ки рӯзи фотии бачемба илтимос худатон ҳама чизба сарубар шавед гуфтанд. Барои ҳамин просто артисту видишба ҷавобгар нею. Мушудаги чизба полни ҷавобгар мешем. А тарафи худо якта калношон мушун ва а тарафи домод имрӯз боҳон. Рафта мебинем. Ла артистуям асоста встречаткада кисе. Мана тортамоям авесто омад қабул мекунем. Мана сарпоям қариб тайёр шуд мебинем. Беҳом борак шад бигем бинед чӣ фотиҳата бисёр гузаштааст. ва мана ниҳоят баъди 4:30 қариб ки 5 соат мо аз стақли хона мерем. Ҳама уже бромада рафт, десятон музикаям ҷим шуд ва монам полностью коромоя тамом карда асосан акун ай хона мерем. Ва албатта ногуфтана монад Душанбенаво ҳама вақт хизмати шумо ба. Ҳар як рӯзи хурсандетон ба мон секунд ба секунд ёртон баистуда ҳар як туятон тантанетона ҳаракат мекунем. Аз шумоҳон ё кадаи истудаги вариантам зӯртар кардам ба Душанбенаво беҳтарин савду Душанбенаво дар хизмати шумо.